хонаи фурӯшӣ дар кӯчаи Айни бари меҳмонхонаи Хилтон ҷойгир аст. Минтақаи беҳтарин назди рӯи калон якхонага духонага кардагианд бо масоҳати 60 метри квадратӣ дар 8-ум ошёнаи бинои Новостройка. худи бино аз 25 ошёна иборат аст. хона бо таъмири нав таъмин мебошад, бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад бо нархи $81,000 боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали дом тиҷаи занг зада пурсон шавед. марҳамат, шурӯъ мекунем.